донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ фаъолияти хешро баҳри татбиқи сиёсати маорифпарваронаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда дар самти омода намудани кадрҳои баландихтисоси касби омӯзгорӣ ба дастовардҳои шоиста ноил гардидааст. Бо ин мақсад 89 ихтисоси донишгоҳи мазкур аз аккредитатсияи байналмилалии институтсионалӣ гузаштааст. ин маълумотро Аҳлиддин Ибодуллозода, ректори донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ зимни натиҷагирӣ аз фаъолияти солонаи донишгоҳ бо хушнудӣ арзёбӣ намуд. мутобиқи маълумот, теъдоди гирандагони стипендияи аъло аз 182 ба 407 ва гурӯҳҳои академияи таҳсилоташон бо забони русӣ аз 18 ба 31 гурӯҳ расидааст, ки ин дастоварди хуб дар самти беҳтар гардонидани таҳсилот дар ин боргоҳи илму дониш ба шумор меравад. соли 2024 ифтитоҳ гардидани бинои нави 5-ошиёнаи факултети забон ва адабиёти рус ва бинои нави 2-ошиёна барои таҷрибаомӯзон дар боғи агробиолаборатории донишгоҳ дар дараи Ромид аз дастовардҳои арзишманди донишгоҳ ба ҳисоб рафта, дар самти баланд гардидани сатҳу сифати таълиму тарбия ва бедор намудани завқи илмомӯзии донишҷӯён мусоидат менамояд. ҳоло донишгоҳ дорои 11 бинои таълимӣ, 6 хобгоҳ барои омӯзгорону донишҷӯён, 14 факултет, 63 кафедра ва 89 ихтисос мебошад, ки 73 тои он ихтисоси омӯзгорӣ аст. дар донишгоҳ дар умум 18 000 донишҷӯ аз рӯи ихтисосҳои муқарраршуда таҳсил менамоянд. дар ин донишгоҳ ҳамчунин донишҷӯёни хориҷӣ аз 16 кишвари ҷаҳон таҳсили илм мекунанд, ки ин аз обрӯю нуфузи баланди он дар минтақа ва ҷаҳон гувоҳӣ медиҳад. теъдоди донишҷӯёни тариқи квотаи президентӣ таҳсилкунанда 1600 нафарро ташкил менамояд, ки аз онҳо 936 нафарашонро духтарон дар бар мегиранд.